иқдоми нав ай спонсори мо Parimatch дар ссилкаи зери видео бидад омада регистратсия ки дар 50 сомон ставка ки дар дилхоҳбозӣ ва ҳар ҳафта дар розыгриши дастмонаки замонавӣ, наушникҳои беспроводной ва шоҳ ҷоиза Samsung A71 иштирок кӯ. Заряжай на лето с Parimatch. Салом алейкум тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Бехайп ва ҳамаи нафарое ки ҳамаи навора нигоҳ доранд. ай ҳамат миннатдорум бачаҳако, да ҳамат раҳмат гуфтаниум барои батли дина гузаштагӣ, барои миннатдорима ба шаҳри Регар мерасонум, барои дастгирии кардагишон, барои омаданшон. Миннатдорима ба ҳамаи нафарое ки ба хотири спонсори мо ки ҳамхали батло гузара регистратсия кардан, ҳамун шарте ки мондагӣ будем барои батла гузарондан кардан. Миннатдорима ба ҳамаи ҳамун нафаро мерасонум. Миннатдорима ба Омонҷонс мерасонум ки ҳамун ҷои батла ташкил кард, аппаратурара ҳамаша ташкил кард, чӣ хеле боша набоша. И буд миннатдорима ба ҳамаи ҳамун одамое ки дар ҳамин батл вай буданд, чӣ мегӯянд, хуш буданд. Миннатдорима ба Лен мерасонум, ба мухлисои Лен мерасонум ки ба ҳеҷ нигоҳ накарда ай шаҳр ба Регар рафтан, ҳамин батла тамошо кардану дастгирӣ кардан. Миннатдорима ба Бастер, Бенайп, Дейми, ҳамун бачаҳакои мисол бачаҳои ёш, реперои ёши Регар мерасонум ки омада саҳнара гарм кардан, талпара паддержка кардан. Хуб, мезгарем ба қисмати батл. Бачаҳако батл гузашт, дараҷаи олида барои мара дар дараҷаи олӣ гузашт, хуб гузашт ва чӣ хеле ки пешаи батл ҳамаи шумо дида буден. Омонҷонс ҳам Лендам гуфта буданд ки шояд охирон батлай, вале дар рӯзи батл ки насиб карда боша батл меброя, камтарак дер мешава бачаҳако бахшиш, барое ки бояд мо батла монтаж кунем, баъдан дар доваро пешниҳод кунем, доваро нигоҳ кунанд, фикри худшона биганд ва якҷоя баъд бирорем ки штобами шумо батла бибинену вайша бифаҳмем, вердиктша бифаҳмем ки кӣ ғолиб омадагӣ. Хуб, дар батл як чиз маълум шуд ки Омонҷонс ҳам охирон батлиш набудаю ва хабари дигаре ки Ленд гуфта буд шояд охирон батл май, не ки ма шумо да як чизра мегӯм, и охирон батли Ленд набуд ва ба фикри ма и аввалин қадамҳои Ленд дар саҳнаи ҷазири батл, саҳнаи калони ҷазири батл да якум қадам шамон Ленд. Барои чӣ? Барои ки яда гапҳо шида буд оиди Хезе 2020. Номи ора вообще намегирам дигар. Неки як гӯшники муши твараш. Ва батл меброя, короче бачаҳако ҳаматон хитон мебинен ки чӣ гуфтагиян я дигариша. Ва пешаи ҳамин батл биромадан мехостум бугум ки агар шава, яъне пешакӣ мегуфтам райдер визив дода буд, гуфта буден кати Ленд бишава исуси ҳамин батл. Чӣ гуфтаним? Батли райдер Ленда гуфтан ин чиз номумкинай, барое ки як вақта як группа будан исуси. Не ки баъди гапҳое ки дина шуду ва пешаи дина гапҳое ки дар гирди атрофи ҳамин байни бачаҳои Хезе 2020 Ленд буд, акросига байни ҳамуай. Ман намедонам, не ки гапе ки дина шуд, ман аниқ мегӯм ки батл байни ягон нафари ай Хезе 2020 Ленд возможни ай бачаҳако интизор боше бо дастгирии шумо, бо регистратсияи шумо. Дар поёни ҳамин видео ссилкае ки ҳамуз регистратсия бисёртар шава. Агар тарафайн розӣ карда тонем ягон нафар ай Хезе 2020 ва Ленда батлша ташкил мекунем моҳи оянда ё ягон моҳ пас, ба шарте ки хай мақсад тарафҳо розӣ шаванд ба ҳамун маблағе ки мо ҷудошон мекунем. скутер, гироскутер, самокатҳои электронӣ, қисмҳои эҳтиётӣ, таъмири ҳамаи номбаршудаҳо ва дигар худравҳои замонавӣ, доставка ба тамом минтақаҳои ҷумҳурӣ ба нархи дастрас. Телефонҳо барои тамос 919 14 65 62 ва ё 886 00 70
06. خب اگر حالی شاید بسیاریات میگن که جنگ میاندازید بفشی جورا را و یک گروپ را بچه‌ها ما هیچ کس جنگ نمیدازم پیشکی باید بار دیگه تاکید میکنم که اگر دو طرف راضی شوه ما بطل برای چی میخوام تشکیل کنم برای که در همین بگیم طول تاریخ بطل تاجیک هر دفعه که بطل میشید یا یک طرف غم زده میگفتن یک طرف دیگر نیگر میگفتن امروز اگه ای مثال شرط شرایط و گپ یا دیگر نفهمی این بچه بعد نه میگفتن داورا یا پشتی نیگر گرفت یا نه خیلی بسیار در بسیار حالت ها پشتی نیگر گرفت پشتی غم زده را نگرفت در این حالت یا دمین زور میخونن یا نمیتونن چخیلی که ما میدونیم لوبای اشتراکچی خیزه 2020 در مینوس همتا نداره و چخیلی که هممون میدونیم لندم در همین حالت ما خیال میکنم بطل بین لند و یا یگان نفر خیزه 2020 بطل میشوه که شاید خیلی بطل یک بار گذشتگی در تاریخ بین استیوپا و رایدر و پیدا میشوه پرهایی که تماشا کردنش تکرار به تکرار تماشا کنی ماندن نشوی و من همچون ارگانیزاتور میخواستم که همخالی یک بطل بقوت ایداف در کانالی بخیب شوه برای که به دستگیری های شما ما در یک ماه فعالیتی پره 10,000 زیاد شدیم بچه که ای همه دیگه بار دیگه منت دارم و امیدوارم که همخالی دستگیری های شما باشه سپانسرها لوبای خیلی مبلغ اجدا میکنم برای گذراندن بطل برای تماشای شما کسی تماشا داره پادپیسات سکدگی نباشه پادپیسات سکنه لایک کامنتاریا و لنده کتی کدام اشتراکچی خیزه 2020 دیدن میخواستین در کامنتاریا بنویسین و باید بار دیگه میگم ای دستمون بیاید تشکیلش میکنیم برای تماشای شما خیر بچه تا برنامه آینده